дар олами варзиш ду риштаи теквандо фаъолият мекунад ки яке ETF ва дигаре VTF ба ҳисоб меравад. ҳар ду намуди варзиш дар ҷаҳон шӯҳрат дошта дар миқёси сайёра пайравони худро доранд. нафаре ки мо доираш барнома месозем дар ҳар ду намуди теквандо машқварзӣ намудааст. бештар натиҷаҳои назаррасро дар намуди олимпии VTF нишон додааст. хусрав ғиёсов соли таваллуд 1984, санаи таваллуд 1 март, устоди варзиши дараҷаи байналмилалӣ ва дорандаи камарбанди сиёҳ дар чор мебошад. дар намуди теквандо VTF тӯли 25 сол ҳамчун варзишгар ва мурраббӣ фаъолият кардааст ва зиёда аз 15 сол дар тими миллии ҷумҳурии Тоҷикистон тамрин намуда дар чандин мусобиқаҳои байналмилалӣ ширкат намудааст. чемпиони чангкаратеи Тоҷикистон ва барандаи мақомҳои мухталиф дар мусобиқаҳои байналмилалӣ. шаҳри Денвер, штат Колорадои Иёлоти Муттаҳидаи Амрико. хусрав ба хотири сайқал ва рушди ҳунараш соли 2017 ба Амрико сафарбар мегардад. омадан баробар ба ин макон хусрав барои тарбия ва сайқали ҳунар толореро интихоб мекунад. зиёда аз 20 сол дар тими миллии ҷумҳурии Тоҷикистон машқ ва тамрин кардам ва ҳамчун мураббӣ кор кардам. ман аз соли 2017 бо ҳамроҳи Гулу Фалишер иштирокчии бозии олимпӣ мо ба амрико омадем ва дар штати Колорадо шаҳри Денвер зиндагонӣ мекунем ва дар ин штат мо нақшаи худро мактаби худро кушода дар мактаби Майл Стар Атлетик ҳамчун мураббии олимпии теквандо ва фитнес кроссфит фаъолият дорам. ҷавоне ки мактаби хуби варзиширо гузаштаасту дар намудҳои яккарбаҳои шарқӣ хуб ба воя расидааст. як замоне ин ҷавони тоҷик шурӯъ аз мусобиқаҳои дохилии Тоҷикистон роҳ пеша кардааст ба мусобиқаҳои байналмилалӣ. тӯли 10 сол ҳайати тими кишварро дар намуди теквандо VTF ташкил медод. ҳамчунин дар як вақт вазифаи мураббигиро ҳам иҷро мекард. дар ин моҳлат ба натиҷаҳои назаррас ноил гардидааст. аз ҷумла дар кишвари Эрон дар мусобиқаҳои кушодаи байналмилалӣ ба гирифтани медалҳои тилло, нуқра ва биринҷӣ мушарраф гардидааст. ин набарди хусрав ғиёсов аз бозиҳои осиёи Корея инчоер рӯй навор омадааст. ҳунарашро дар мусобиқаҳои осиёӣ нишон дода ба қуллаҳои баланди варзишӣ расидааст. аксари дастовардҳои хисрав аз ҳамин штати Колорадо ба хазинаи варзишии тоҷик шомил гардиданд. Hello, I'm Khachik Bagaryan. I was born in the United States with an Armenian background. I trained Olympic Taekwondo for 2 years under my coach Khusrav Ghiosov, and I've made many achievements so far. I've participated in the division plus 78 kg, and I have participated in many tournaments. I've participated in the Colorado State Tournament, and I have gotten first place in that. I also have participated in the 2019 Nationals, U.S. Nationals competition, and I've also gotten first place in that. And then recently I participated in the Las Americas Tournament 2019, and I also got first place in that. I have goals such as going into the 2020 U.S. Open competition, and I thank my coach very much for supporting me and training me a lot throughout these 2 years. And in the future, I have goals to go to the World Championships and also the Olympic Championships. аз ин хотир хусрав баъди омадан ба амрико дар ин штат дари толори худро барои дӯстдорони хеш боз намуд. ӯ ҳоло ба ҳайси мураббии теквандо VTF ва кроссфит дар шаҳри Денвер кору фаъолият мекунад. дар ин тӯли 3 сол дар мусобиқаҳои байналмилалӣ ҷумҳуриявӣ ва байни штатӣ варзишгарони мо иштирок карда натиҷаҳои хубро нишон додам ва дар ин тӯли 3 сол варзишгарони мо зиёда аз 90 медал ва аз он ҷумла 70 медали тиллоро ба даст оварда.
дар ин муддати кӯтоҳ шогирдони хусрав дар мусобиқаҳои байналмилалӣ дар намуди теквондо ВТФ иштирок карда натиҷаҳои хубро нишон доданд. дар мактаби Киёло Хусрав ба ҳайси мураббӣ кор мекунад, аксаран наврасону ҷавонон машқварзӣ мекунанд. We have taekwondo and rhythmic gymnastics. We have opened taekwondo program in 2017 when we met coach Khusrav Giyosov. He came to us in July 2017 and we started recruiting new athletes, new kids. Our program has grown to 20 students right now. پنج شاگردش در ریتینگ امریکا با 10 گانه بهترین شامل گردیدند. دو تایش در جای یکم می باشد. Hello, my name is Raja Kamloy. I'm 16 years old. I was born in the USA, but I come from a Tajik background, and that's a little country in Central Asia. I've been doing 2 years of Olympic Taekwondo here on Malabar Stars, and with my master, Khusrav Giyosov. I've achieved many great things, and I've gotten about 13 gold medals, including first in Colorado State Championship, first in USA Open Las Vegas Championship, and first in 2019 Nationals in the USA. در سلسله مسابقه‌های کشاده آمریکا علکه خسرو شاگردانش را سفربر می‌نماید که آخرین بار در مسابقه بین‌المللی در شتات لاس وگاس مسابقه کشاد برگزار گشت و دو شاگردش با گرفتن مقام نخست موفق گردیدند. از روی نشان دادی هنری والا علیشیر گلوف در همین مسابقه بهترین ورزشکار اعتراف گردید. علیشیر گلوف اشتراکی بازی‌های المپی لندن بوده، حالا تحت رهبری خسرو گیاسوف تمرین می‌کند. سال 2017 با مربی خسرو در آمریکا باشیم. مسابقه‌های بین‌المللی و مسابقه‌های آمریکا را اشتراک داریم. الان آخرین مسابقه‌ای که من اشتراک کردم با خسرو مسابقه لاس وگاس اوپن جای اول و بهترین ورزشکار لاس وگاس شدم. رحمت میگم با خسرو که مدرب خسرو که مورد دستگیری میکنم با مسابقه‌های بین‌المللی مدام اشتراک می‌نماییم. با جز از تکواندو در نمود تنیس کلان نیز خسرو برای دست پرورانش مشق نشان می‌دهد. چون نمود تکواندو الکی در این نمود ورزش هم مهنت مربی ثمر آورده است. از جمله یکی از شاگردانش اوید با تنیس کلان در شتات کلرادو امینه عبداللهیوا بهترین بوده در ریتینگ مقام یکم را کسب نموده است. I'm Tajik and I play tennis. Currently, I came back from the 2019 International Orange Bowl tournament, where I won 3 matches and made it to main draw. I have won many tournaments, and here are some of my accomplishments. Right now, I am #1 in Colorado. I've been training with Khusrav for 2 years now. He has made me faster, stronger, and a better tennis player. I plan to be a professional tennis player, and I know with Khusrav's help, I will become one. I would like to thank Khusrav for everything he does and thank him for all his effort he puts into me. Thank you, Khusrav. Я приехал в штат Колорадо из города Душанбе, Таджикистан. Мы знаем Хусрава Гийосова с 2017 года. За последние 2 года сотрудничества Хусрав преподает общую физическую подготовку моим детям. Мои дети добились больших результатов. Они выиграли несколько турниров различных уровней. На сегодняшний день Амина Абдуллаева является #1 по рейтингу в штате Колорадо, а также входит в 200 сильнейших на национальном уровне. Хусрав профессионал своего дела, и мы хотим ему выразить нашу благодарность. Благодаря ему мои дети достигают больших высот. Я думаю, что продолжая сотрудничать с ним, нас ожидают большие высокие награды и большие победы. Хочу пожелать Хусраву больших успехов, чтобы его ученики как в тэквондо, так и в теннисе добивались успехов и выигрывали. новобаста аз амрико будан хусрав ғиёсов орзу дорад шогирдони беҳтаринро ба воя расонаду онҳоро барои баланд бардоштани ному шӯҳрати тоҷикистон ба воя расонад. охир ӯ тоҷик аст ва барои тоҷикистон камар бастааст. тоҷикистон ба пеш.